Assalomu alaykum birodaroni aziz, subhi hammatun baxayr. Imroz 21 aprel. Bod ҳавои ватанмон ҳаме хелӣ. Негалои ҳолмоне ки дар назди хона буданд, қариб ки шикуфтанд. Лекин барф зад. Барфира ҳеҷ таъсири баде намерасона биродари азиз. И боз дар ҷӯш мехеза. ғелидагиян ҳами хел. ҳеҷ гап нест. мехеза. Он навина дар ҷоҳои шумо агар тобистонам наздик омада боша, дар ҷоҳои мо нав баҳор шудааст. Нав ҷубур гирифтем барои шинондан. тухмира шапидем. Ки имрӯз хушбахтона барф зад. имшаб барф зад. якчанд дарахтам шинонем, ниҳолам шинонем, пайвандам кардем. барф имрӯз то ҳамиҷа то деҳаи мо хам бид. ва хушбахтона ки фақат бодум дар ҷои мо гул кардагиай. не дарахт қарақорд меган ё ки ҳанак. нав сабз шудагиай, оли гул накардааст. ва дигар дарахтам ҳамин хели гилос. ина гилосам ҳоли нав мухча карда истааст. бепарвоем ки барф задааст, ҳеҷ гап не. ҳамин хел ягон паррандаи дигар омадагиай, шояд ягон паррандаи нав боша. кавго ҳам бародаро ҷуфтгирӣ карда истода буданд. мақсад ки ҷуфтак шуданд дар ҳамин ҷо бисёранд. вақте ки кандона шапидем ҳамин хел омӯхта шуданд дар ҳамин ҷо. як рӯз рафтам ҳамин ҷа, гуфтам навор гирам, хайват нагирифтем, мегирем дар ҳамин бари оғал. дар ҳамин ҷа овози кавг буд. телефона овози кавга гирон кардам, мондам дар ҳамин ҷа. дута кавг аён боло ҳамин хел газдуд омаданд. роҳат кардам ай тамошошун. ҳол насиб боша нишонтон метем боз як бори дигар. гуфтем ки якам вақт шава баъд нишон додем ки ҳоли вақт нашудааст. не ки мешава. имрӯз пагаҳ иншоаллоҳ ки вақт мешава. ина бародари азиз, баъзеҳо шудгор карданд, ҷуфт карданд, картошкара шинонданд. ним калаи дигар, баъзеи дигар нашинондааст мисли мо. хайр, ин зарар надора и барфак. агар ки имшав ҳаво соф накунав, ях накуна замин, иншоаллоҳ ки ҳеҷ зарар надора, фоида дора, зарараш нест. нигаронашам нестем ки зарар дора. не ки агар имшав ҳаво соф куна, яхбандӣ мешава ва зарараш якам ҷиддитар мешава. гали бодома сармо мезана. ин хуб нест. мошини мом дар зери барф. ҳамин хел 75-ам қариб ки хандида истодааст. бародарон наздик омадем барои ахираш. навор тайёр, қариб тайёрай. ҳамин қавай барқам дод, дагани тайёр мешуд навораш. хайр, баъди ин навор насиб боша, навори 75 тамошо мекунед. ина бародари азиз, ватана тамошо кунед, табиати ватана зинда боше, дар амони аллоҳ боше. ва мехӯрем боз